дар вилояти Суғд давоми як соли 2021 514 адад ҷиноятҳои коррупсионӣ ва иқтисодии хусусияти коррупсионӣ дошта ошкор ва ба қайд гирифта шудааст, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2020 ду ҳолат зиёд мебошад. Аз шумораи умумии ҷиноятҳои коррупсионӣ ошкор шуда 231 ададашро ҷиноятҳои вазнин ташкил медиҳад. Ин рақам низ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 49 адад зиёд арзёбӣ карда мешавад. дар ин бора сардори раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Шараф Аваззода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Масъулини агентия иттилоъ доданд, ки маблағи зарари ҷиноятҳои ошкоршуда дар ин давра 16,3 миллион сомониро ташкил медиҳад, ки аз ин миқдор 10,4 миллион сомонӣ роёнида шудааст. Сабабҳои зиёд шудани ҷиноятҳои коррупсиониро масъулин чунин шарҳ доданд. Асосан моддаи 245 қисми 2, 3, 4 яъне азоми худкунӣ ё исрофкорӣ ин ҷиноятҳои вазнин муҷарраб мешаванд. Баъд моддаи 247 қаллоби ҳам қисмои 3, 4-аш ҷинояти вазнин мешавад. Аз ҳамин лиҳоз ошкори чунин ҷиноятҳо нисбат ба соли қаблӣ яъне соли 2020 зиёдтар шуд. таҳлилҳои масъулини раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд нишон дод, ки дар ин давра даст ба ҷинояти коррупсионӣ задани кормандони соҳаи маориф 57 ҳолат нисбати 33 нафар, тандурустӣ ва зерсохторҳои он 25 ҳолат нисбати 14 нафар, бонкҳо 66 ҳолат нисбати 8 нафар, кумитаи идораи замин 44 ҳолат нисбати 18 нафар, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва зерсохторҳои он 41 ҳолат нисбати 32 нафар ба қайд гирифта шудааст. Иттилоъ дода шуд, ки тамоюли зиёдшавии ҷиноятҳо бештар дар шаҳру ноҳияҳои Сиптамин 123 ҷиноят, Панҷакент 66 ҷиноят, Истаравшан 39 ҷиноят, Масчоҳ 26 ҷиноят, Исфара 25 ҷиноят, Деваштеч 24 ҷиноят ва Ҷабборрасулов 16 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. Инчунин дар ин давра аз ҷониби кормандони раёсат 88 ҷиноят нисбати 47 нафар вобаста ба замин ошкор карда шуд. вобаста ба ошкори дороворӣ гуфтем дар ҳақиқат дар 12 моҳи соли 2021 аз ҷониби кормандони раёсат 5 ҳолат агар хато накунам 5 ҳолати дорои бесифат ва фурӯш баровардан аз ҷониби шахсони воқеӣ ва соҳибкорон ошкор ва ба қайд гирифта шудааст. нисбати ҳамин нафарон парвандаҳои ҳуқуқбайронкунии маъмурӣ оғоз карда шудааст. давоми як соли охир кормандони раёсат 62 ҷинояти коррупсионӣ аз ҷониби 65 нафар занонро ошкор ва ба қайд гирифтанд, ки аксари онҳо дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ фаъолият мекунанд. муфаттишони раёсат дар ин давра 199 адад парвандаҳои ҷиноятиро ба пешбурд қабул карда, аз ин миқдор 126 парвандаи ҷиноятиро бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои моҳиятан баррасӣ намудан ба мақомоти судӣ ирсол карданд. дар давраи ҳисоботӣ бо парвандаҳои ҷиноятии тафтиши пешакиашон ба итмом расида 16,4 миллион сомонӣ зарар ошкор карда шуда, аз он 9,3 миллион сомонӣ барқарор карда шудааст. паҳлӯҳои дигари нишасти хабарии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғдро дар гузоришҳои минбаъда матраҳ мекунем. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.